Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хуш омадем ба канали мо. Аз худои мутаол умедворам ки ҳаматон тансиҳату хонавобод ҳастед иншаллоҳ. Ва имрӯз влога мо ай мағоза бо сар мекунем. Чӣ хеле мебинем да автобусам, да автобус беғарзи ма ягон каси дига нест. Да я автобуси калон ма худам тоқаем. Ва магазин ма барои чӣ рафтистам? Барое ки як худи гирифта будам да танам калон. ма худирам хел нигоҳ кардам, кашол кардагӣ будан, нигоҳ кардам, гуфтам чени танамай хушам надод будурум чен кунам, напӯшида ҳам хел гирифтам овардам ина дастсетка неки да танам калон будай. Зубо гашта мебарам, алиш мекунам. Неки як ҳафта гузашта, намедонам вале алиш мекунан ё ки не. дӯстони азиз, ма пеш авай мағоза рафтан иҷа дар омадам, дилам тоқат накард. гуфтам ки як бор ами мағозарам абзор кунам. иҷа да мағозаи беҳтарина, дегу табақ дора, либоса дора. ва чӣ хеле мебинед да дасти ма карзинка ҳай, бе карзинка дар омадан намемонанд. вақти карантин шида бояд ки мо ба карзинка бидроем, хо ягон чӣ мехарем, хо ки не, бояд ки мо ба карзинка мағоза бидроем. барои ҳамон да дасти ма карзинка ҳай. накун нигоҳ кунед дӯстони азиз, иҷа да марам не ки як чиз дар кор буда ҳозир мебинем. иҷа барои пасуда барои иҷа вай дар кор ма силикони коврик барои кухним надорум. рости ами қамековам намевам да имҷа дида будам, гуфтам агар розӣ бошам мегирам. ана дидем дӯстони азиз, айнами мекуфтам, не ки баъд дигар хелш дида будам. ҳозир айнаи ики ирам ба фикрам ки майда ана дӯстони азиз, ана мағозае ки ма худи гирифтагӣ, мана мағозада медроем, ҳозир алиш мекунем. дӯстони азиз, ма худира алиш кардам, чекаё гирифтан, фамилия нома нависондан, имзома гирифтан, баъд худи ма алиш карда додан. иҷа бинен дӯстони азиз, чӣ қадar либосҳои нав омада. ино ҳама новинкаанд ё набудан рӯзе мо омада будем. агар мебудан дилнозашон марам чӣ мекардан ки бихаренера бинем, барои дилнозашон иқа хушрӯвакан. намино ҳама новинкаанд.
калонтарак чим вай дидагиё и боша барои торт айно доштам калонтарак будам бо и майдаҳкора харидам. айнам ҳамчунин доштам оҳаниша бо силиконивиша гирифтам. намедонам ба силикониви ба хеле ягон бор кор кардагӣ нестам, не ки харидамаш. надидем дӯстони азиз, қадар калонам набудай. хай барои зуволаи манто ё ки оши тупа оши борик намешавад, не ки барои нами корои майдачайда пухтани нами ҳар хел пичониё беҳтаринай. дӯстони азиз, мегузарем ба қисми тортпазӣ. имрӯз кӯдако гуфтанд очаҷон як торт бупаз торт пухтанем.
انجام رساندم. تورت من نگاه کنین دوستان عزیز، گوبکا با فیری، گوبکا پسوده شوه کردم قطعی فیریش. نمیدونم مزدش چه خیلی اومدگیه، نصیب باشه حوزی نمیبینیم مزدش کنی بینیم چه خیلی اومدگیه. بهترینه باور کنیم از ناله دیما میگیرم، باور کنید بهترینه توصیه میتونم که شما هم تیار کنید. بهترین اومده، مزهش تا گپ نیست. باقی عزیزان دل در پناه خداوند بزرگ و مهربان به همه شما تنی صحت و خانه آباد رو خواهانم و گفتنیم که لایک و کامنت نویسی رو فراموش نکنین و خداوند همه ما و شما رو در حفظش نگهبان باشد. خیر تا ویدیوهای